баъзе инсонҳо дар нохуни фарзанд зоранд. калон нашуда оиладор мешавем. калон ба маънои сину сол нест, чунки шоир гуфтааст ки калонсолӣ надорад эътиборӣ. вақте ки зан мегиред, вақте ки оиладор мешавед, ба худ як бор фикр кунед ки оё шумо метавонед ки аз уҳдаи зан бароед. аввалан салому дуруди ба поён ба ҳамаи он нафароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. ростӣ дунё чӣ дунёе шудааст? мебинӣ як кас дар нохуни фарзанд зор, вале як нафари дигар аз фарзанди худ безор. ҳамин рӯз дар интернет як видеое паҳн шуд ки як мард фарзанди худро бо лагат мезаду бо намедонам боз дигар чио мезад. хулас яъне ки фарзанди худро азоб медод. боз бадтар видеое баромад ки онро яъне он мардро ёфтанд ва дастгираш карданд. мо намехоҳем тамоми видеоро дар бораи ӯ сухан гӯем. чунин рафторҳо мо медонем ки имрӯз дар оилаҳои тоҷик бисёр аст. яъне тарзи муносибат кардан бо фарзанди худро намедонанд. онҳое ки фарзанд дореду ва фарзанди худро дар азоб мегузоред. медонед ки нафароне ҳастанд аз саҳар то бегоҳ дар ба дари беморхонаҳо мегарданд. аз шаб то саҳар дар болои ҷойнамоз аз худованд зора мекунанд ки соҳиби фарзанд шаванд. фарзанд ҳам неъмати худованд аст. набояд инсон бо фарзанди худ чунин муносибат кунад. баъзе инсонҳо дар нохуни фарзанд зоранд. ҳар шаб аз худо дуо мекунанд ки соҳиби фарзанд шаванд. вале худованд ба онҳо не ба шумо фарзанд додааст. вале муносибати шуморо бинед бо фарзанди худ. ман гуфта истодам ки танҳо дар он видео не, дар бисёри оилаҳои тоҷик ҳозир чунин аст. муносибат бо фарзандро намедонем. сабаб дар чист? калон нашуда оиладор мешавем. калон ба маънои сину сол нест, чунки шоир гуфтааст ки калонсолӣ надорад эътиборӣ. калон ба маънои ақл. баъзе инсонҳое ҳастанд ҳатто ба 30 даромадан ақли ҳамон кӯдаки 18-соларо надоранд. оиладоршавӣ сину сол не, ақл мехоҳад. аввал ақл. шумо ки ақл надошта бошед, як маданият надошта бошед, фарду фарзанди худро чӣ тавр тарбия мекунед? бо чунин задан бовар кунед, задан роҳи чора нест. агар бо задан мешуд ки бо задан хар одам мешуд. кӯдакро мезанед, задан чӣ зарар дорад ба кӯдак? як рӯҳияи ӯро шикаста мегардонед, ду маъюбаш месозед, се аллакай кӯдак бо ҳамон заданҳои шумо одат мекунад. дигар калон ҳам шавад, чӣ коре ки фармоиш диҳед, чӣ коре ки хоҳиш кунед, то ӯро назанед, дигар ӯ кор намекунад. яъне ки ба ҳамон одат мекунад аллакай. унсурмаоли кайковус дар қобусномаи худ менависад ки вақте агар фарзанди шумо беадабӣ кард, вақте ки сухани шуморо рад кард, ӯро назанед мегӯяд. ба устодонаш фармоиш диҳед, ба устодонаш гӯед ки ӯро тарсонанд. барои чӣ назанед? барои он ки фарзанд нисбати шумо дар дил кина ҷой надиҳад. фардо ки шумо низ калон мешавед, пиронсол мешаведу дармонда мешавед, фарзанд он кинаро дар дил бояд надошта бошад ва шуморо ҳамчун падар дӯст дорад. имрӯз ки бо фарзанди худ чунин муносибат мекунед, фардо вақте ки дар ҳоле ки он бояд дасти шуморо бигирад, намегирад. чӣ хеле ки шумо худатон ӯро тарбия кардаед, ана ҳамон тавр шуморо нигаҳбонӣ мекунад. барои ҳамин бори дигар мегӯям ки задану лату кӯб кардани фарзанд ин чора нест. бо фаҳмондан мешавад. вале аз кӯдакӣ адабро бояд аз кӯдакӣ омӯзед. дар кӯдакӣ
кӯдакро эрка мекунед, баъз калонтар ки мешавад мегӯяд ки о ин сухани моро намегирад, ин гапи моро гӯш намекунад. Он видеое ки гуфтем шояд бисёри шумо дидаед, шояд бисёри шумо надидаед. ҳозир дар ин ҷо камтараке аз видеоро мемонем. Ростӣ нафароне ки агар асабашон намебардорад, тамошо накунад ҳаминро ҳам, ва нафароне ки мехоҳанд онро дидан, мо силкаи онро дар поён мегузорем, дар омода тамошо кунед, чунки ютуб иҷозат намедиҳад ҳамаи он видеоро ин ҷо гузорем. ва аз шумо хоҳиш мекунем ки бо кӯдакон чунин рафтор накунед. рӯҳияи кӯдаконро шикаста накунед. Наметавонед оиладор нашавед. вақте ки зан мегиред, вақте ки оиладор мешавед, ба худ як бор фикр кунед ки оё шумо метавонед ки аз уҳдаи зан бароед? оё шумо метавонед ки аз уҳдаи тарбият кардани фарзанд бароед? мегӯянд ки пеш аз кореро кардан бояд ояндаи он корро фикр кардан лозим. чунки тарбият кардани фарзанд кори ҳар бесавод нест. ақл мехоҳад, савод мехоҳад. бале бетарбияи шумо низ тарбия меёбад, вале мегӯянд ки он нафареро ки падару модараш тарбият надод, ӯро шабу рӯз тарбият медиҳад, яъне ҳаёт тарбият медиҳад. чӣ хел азоб кашида кӯдак дар зиндагӣ, дар хурдсолӣ азоб кашида ҳаётро меомӯзад. тарбият омӯхтан танҳо ба дӯши модар нест. ин ҳатто яке аз қарзҳои падар аст ки бояд ба фарзанд тарбият омӯзад, илм омӯзад, ҳунар омӯзад. танҳо хатогии мо дар ҳамин аст ки китоб кам хондаем. китоб бузургон дар китобҳояшон ҳамаи ҳаминҳоро гуфтаанд. вале мо вақт меёбем сериал тамошо мекунем, вақт меёбем дар интернет видеоҳои беҳударо тамошо мекунем, барои китоб хондан вақт намеёбем. роҳи чораро ёбед. аз хурдсолии фарзанд ӯро тарбия кунед, ба ӯ адаб омӯзед, ба ӯ илм омӯзед, ҳунар омӯзед, то ин ки фардо ки калон шуд, аз фарзанди худ фахр кунед дар байни мардум. бисёр ҳастанд одамоне ки дар хурдсолӣ фарзандро тарбият намекунанд, илм намеомӯзанд, ҳунар намеомӯзанд. бас фардо ки фарзанд калон мешавад, мешинанд писари фалонӣ ана он корро метавонад, ту наметавонӣ. писари фалонӣ ана он ҷо хонданӣ рафт, ту савод надорӣ. ҳамаи инро аз аввал бояд кард. ҳоло ҳам дер нест. шояд барои баъзе нафарон китоб хонед, омӯзед чӣ тавр фарзанд тарбият карданро. чунки ҷавонони оиладор нашуда бисёр аст ки моро тамошо доранд. яъне ки оиладорӣ ҳам масъулият мехоҳад, тарбият кардани фарзанд ҳам масъулият мехоҳад. барои ҳамин аз ҳозир бояд омода шавед барои тарбият кардани фарзанд. агар ҳарчи донистем гуфтем, дар паноҳи худо бошед. то видеоҳои дигар худатонро эҳтиёт